Assalomu alaykum mardum. Man Parviz az Nyu-Йорк. Тақрибан 3 сол пеш, декабри 2023 агар хато накунам, мо бо Акои Хусрав ҳамкорӣ кардагем, ҳам боз ширкати UPNet ба мо тақдим кардан. Хеле аз хизматрасониёшон мо хурсандем. Акун ҳам имрӯз як имконияте пайдо кардем ки бо дуюм шарикашон ҳамкорӣ кунем, ҳам шинос шавем. Аки Акмал, ташаккури зиёд. Мехостам ҳам аз Акай Акмал, ҳам аз Акои Хусрав ҳамин саволоя гирем, лекин пеш аз саволоя додан мехостам кӯтоҳ дар бораи ширкати UPNet ба шумо каме ҳам бошад як маълумотиам. Ширкати UPNet на танҳо ба Тоҷикистон, ба Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва дигар давлатҳо хизматрасонии пурра барои супоридани пардохт кардани пули электрика, пули газ, пули арендаи хона, чӣ условие ки ҳаст барои мардуми Тоҷикистон осон карда додагиянд. Барномаашро ман мемонам ҳам дар Android, ҳам дар iPhone шумо метавонед ва барномаро скачат карда истифода баред. Ҳоло бо Акои Хусрав ба мо як хэштег доданд ки Парвиз 81 агар нависед, ҳар моҳ шумо метавонед ки бе ягон комиссия як бор дар як моҳ пардохт кунед ва хонангиётонро аз Америка шишта хурсанд кунед. Масалан, дар охирон вақтҳо бисёр ширкатҳо ҳозир камтар маҳдудият карсодианд барои Тоҷикистон, Узбекистон ва дигар давлатҳои Осиёи Миёна. Лекин ин ширкат барои чиаш аст ки шумо непосредственно кадом точка дар Амрико шумо трак ҳай мекунед, такси ҳай мекунед, шумо метавонед озодона, осон даромада ҳам маблағи пули свети хона, ҳам телефон, ҳам намедонам қарзи бонкиятонро метавонед тариқи ҳамин барнома пардохт кунед. Хеле осон аст.